ҳамада салом алейкум дӯсто, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Имрӯз барномаи хабарӣ, якчанд мавзӯъҳои муҳоҷиратӣ. Лайк мондана фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. бо парвоз авиа арзон зиёрати хонаи Аллоҳ 13500 сомон аз Тоҷикистон. Барои он хотире ки аксия рафтестай. Рейс моҳи феврал рӯзи 14-ум. Аксия давом мекунад то рӯзи 1-ум. Сева хӯрок меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаландони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи туҳфа, рақамо рӯи экрантон. Шитобу дер намон. дар Краснодарский край як гурӯҳеро дастгирӣ мекунанд ки муҳоҷиррода ҳуҷҷатҳои қалбакӣ мекардаянд. Яъне ки чӣ гуна ҳуҷҷатҳои қалбакӣ? Аз як тараф бигем қалбакӣ нест, яке аз як дигар тараф бигем қалбакӣ ҳисоб мешавад, ба хотири оне ки ҳуҷҷат ҳаст, яъне ки регистратсия мекардаянд. Ҳуҷҷат ҳаст, мувофиқ қонун намешавад. Барои чӣ хотир? Ба хотири оне ки ин одамо дар ҷои регистратсия кардагӣ зиндагӣ кардан наметавонанд. Аммо мувофиқ қонун бояд ки шахс дар ҷои регистратсия кардагиш зиндагӣ кунад. Ба хотири чӣ наметавонанд? Ба хотири оне ки намеғинҷанд. Яъне ки маълум карда мешавад ки дар як квартира 2200 одама регистратсия кардагиянд. Ва ҳамчунин муайян карда шудагия ки ин гурӯҳ ба зиёда аз 20 роҳҳои қаллобӣ ба ҳамин хел корро машғул будаастоянд. Тамошо мекунем видеошуно. ин видеоро бардора ман хира кардагӣ нестам, овозуро ман тағйир додагӣ нестам, ҳамин хел дар хиди новостӣ кардагиянд. Аз чӣ хотир ки? Аз хотири оне ки ин одамо худшон русанд. Одамое ки ин корро кардагиянд русанд. Маълумай. Агар рози тоҷик мекард, ҳамаашро нишон медоданд. яъне ки муҳоҷиро эҳтиёт бошанд дар ҳамин хел ҳолатҳо. Мардуми рус метавонад туда пешниҳод кунад. Ту мебинӣ хайр русай, хона дорад, тра мегам ман тра регистратсия мекунам, албатта ки пул мегира барои кори кардагиш. Лекин ира биякин бидонем ки вақте ки ту дар ҷои регистратсия кардагӣ зиндагӣ накунӣ, ин кори ту ғайриқонунӣ мешавад. акун барои ором шидантон ва табтон болида шудан тавсиятон метавонем ширкати Парвоз Авиаро. Ин бародар дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон. ҳамчунин агар ки бихоҳем сарҳад бигзарем барои абнавид кардани ҳуҷҷатҳои худтон, метавонем муроҷиат кунен. муҳимаш оне ҳастае ки ин бародар ба самолёт мегзаронад. хеле ҳам бехатар, зудтар. Парвоз Авиа муроҷиат кунед. мушкилии муҳоҷират, мушкилии ҷанг, мушкилии сӯхтани Лос-Анҷелес, мушкилии дигар тамоми дунё муҳимош як тараф истода. як сиган баромада мега ки сиганоро одамо дӯст намедоштиян. арз кардеса бия бор гӯш мекунем. Шаи чӣ мега? Я цыган, и мне недавно некоторые люди написали: да кто вас, цыган, любить будет? Вас никто не любит. Я этим людям ничего не ответил и хочу им ответить данным способом. Друзья, если вы любите и уважаете цыганский народ, то поставьте, пожалуйста, лайк данному видео. И по возможности напишите комментарий. Пусть эти люди увидят, что это совсем не так. Всем спасибо большое. Здесь вопрос возникает. Почему вас не любят, если такие есть? Да потому что вы известны чем? Тем, что вы обманываете людей. Вот и все. Поэтому и вас не любят, вас просто боятся. Люди боятся с вами контактировать, потому что вы можете там начинать как-то: дай ручку, я тебе погадаю, сейчас у тебя не будет денег вообще. До встречи со мной была, а вот после встречи со мной не будет. А мне вообще фиолетово, мне без разницы. Я нейтрален к вам. Вообще ко всем. А в общем, если сказать, почему, если так уж есть, что вас не любят, то вот поэтому просто ведите себя хорошо. Все будет чики-пуки. дар кремлёвски хонаи пиронсолон як рӯзноманигори эронӣ намоз мехонад. Ҳангоме ки интизор буд баромади
чиновника. Биёин аввал тамошо мекунем худи видеоро, баъдан мехонем ки дар ин бора чӣ менависанд. хоб дар инҷа навишта мешавад ки ягон кас ин шахса манъ накарда аз ин кораш. мо шумо савол метем ки аз кадом кор ки чӣ бояд манъ кунанд. мисли ки як кас шиштаги, як кас ростдаги, як кас ячи хурдеста ё ки як кас ба телефон гап задеста, ин кори хича кардеста, ягон фарқият надорад, ягон каса хал намерасонад. лекин дар ин савол ҷавоб аст, ба хотири оне ки интизор шудиянд ки ин кора ба навор бигиранд ва нишон бутиям ба дигар кишварҳои ҷаҳон ки чӣ гуна Россия тарафдори дина мусулмононро ҳурмат мекунанд. Яъне ки барои паказуха. дар асл чӣ гуна нисбати мигрантҳое ки дар ягон ҷо намоз хонданда бинанд чӣ гуна рафтор мекунанд, иша хай ҳамагонда маълум аст. чӣ хел машрум мебинем ҳама хел дурӯғбозиву ҳама хел актёрира. як шаҳрванди Қазоқистон аз Россия талаб дорад ки заминеро ки аз ӯ ба муддати 100 сол аренда гирифтагӣ буд баргардонанд. Биён гӯш мекунем борозо. Саламат себе, товарищ Путин. В этом году истекает срок пользования землей, взятой у Казахстана на 100 лет. А именно Алтая, Оренбургской области, Саратовской области, Астраханской области, Курганской области, Томска, Омска, Новосибирска и других. Срок до конца 2025 года. Верните казахские земли. Если вы земли не вернете, ждите привет с того света. фаҳмиден? хоб акнун дар бораи оне ки и дуруст мега ё ин ки нодуруст мега чӣ гапаира бояд ки мо як мавзӯи таърихӣ бо гап занем. Видео дар ин бора неста, лекин як порчаиша ман дар рӯи экран нишон метавам, метавонем ки бихонем дар инҷа чӣ гуфта мешавад нисбати ин гапҳо. мо мегзарем дигар хабарда. дар Челябинск як муҳоҷири мусофиркаш мусофирора гуфта мешавад ки мехост фреб кунад. биёен тамошо мекунем ки чӣ гуна фреб гап дар бораи чӣ меравад. Себе на карточке переводит. Деньги переводят. Как с этого налога поступать? Валидатор где? Дайте посмотреть. Сам валидатор дайте. Да он, наверное, рабочий, просто он не подключен у них ничего. Все работает. Ну, все включено. Водитель через скандал, через ругань все-таки включил валидатор, поставил его на зарядку, но валидатор не может почему-то принимать оплату, он его никак там не может довести до ума. Вот уже проехали 5 или 6 остановок, но пока что нет у людей возможности по валидатору оплатить проезд. Идет синхронизация, он загружается. Прошло время уже, наверное, минут 10-15, пока что загрузилось только 9%. По закону будет все делать. Так, пойди, будем ждать полицию. яъне ки дар инҷа мусофиро хостаянд ки тавассути карта пардохт кунанд роҳгирора, лекин ронанда мега ки танҳо пули нақд қатъия. яъне ки ин кора фаҳмида мешавад мумкин аст ки аз тарафи ронандаам каме хитрӣ кардан бихоҳад, барои чӣ хотир ки ҳисоб нашавада дар налогови нарававу дигар коро тавассути терминал ки боша ҳамаш медонем чӣ гуна ҳисоб мешавад. аз тавассути пули нақд скрити мемонад. баъдан дар ин кор вақте ки мусофиро мега навишта шудагия ки вақте мусофиро талаб мекунанд ӯ терминал нишон наметавад. ҳангоме ки активистои русскии община ворид мешаванд, баъдан ӯ терминалаша меёрад, лекин то ҳамин хелам терминал кор намекунад. ва бинем ки дар видео чӣ гап мешавад. Заставили через скандал. Ты его включил? Как не ругайся, ты все выходить на нашу работать не буду. Я без скандала, без семейства, не работаю. И пули занг мезанам. Мы не можем. Я без скандала, без валидатора не работаю.
С Комсомольской площади. Если не разгружается, что Загружается чуть зачем вы туда на рейсы ходите? яъне ки ӯ аз мусофирҳо пул гирифтагӣ нестай, мега ки кор намекунам, фурӯе накун. ба хотири чӣ ки ё мехоҳанд дар ҳами терминал пардохт кунанд. Ай мегӯянд намешава, метавонанд ки дар картаи шахсишо ки пардохт кунанд ё ин ки пули нақдиянд. Лекин ино не, Валидатор так и не бояд ки дар терминал, яъне ки фаҳмидагиянд ки терминалш кор намекунад, давид карда истанд. хоб бародаро ки дар муҳоҷират ба мусофиркашонӣ машғулен, эҳтиёт бошем бародаро, аз ҳамин хел чизо дида худтона ҳифз кунед ки натонанд гуноҳтона ёфта. ҳоло медонед шумо чӣ русские община, чӣ дигараш ҳамаи ҳаракат доранд ки як минуса биёбанд, дар ҳаму биҷиқанд. бинед ки то охира хостанд биҷиқанд, полис файрод кунад, лекин полис наомад. Аз хотири чӣ? Аз хотири оне ки дар инҷа ҷиноят кори полис нест, инҷа дигар сохторҳо бояд дар ин масъала кор кунанд, барои ҳамин хотир омадагӣ нестанд ва ронанда аз ино пулам нагирифта. дар Новосибирск як тоҷика 2 сол мешинонанд. Ба хотири чӣ? Ба хотири пас задани зани рус ва пас задани ҷанг. Пипец просто. Аз ҳамин хотира ки Момаҷону Лангули ҷанга таъриф мекунанд. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки медонанд ки агар ки ин тарафша гап зананд, мешинонандшон. Не ки охи шарт нестае шумо ҷанга таъриф кунед, шарт нестае ки битарзен агар ростша гуфтанад, чунки нашунандтон. Ҳамин гапи маро фаромӯш накунед. Ман ҳамеша гуфтагиям, рост гуфта наметонӣ, дурӯғ нагӯ. Яъне ки хубӣ карда наметонӣ, бадӣ накун. Рост гуфта наметонед, нисбати армия, нисбати Россия, дар Россия ҳастен, рост гуфта наметонед, метарсен ки 2 сол мешунандтон, дурӯғ нагӯед, зиниктона бигирен тамом. Лекин не, шумо ҳамин зубонотон лесидагӣ омадагӣ болош хеле чӣ пайдо кардагӣ ҳам мефоратон, дигар лесидаам бигирен. То медавен тарафи СВО кӯмак кардан, то медавен ӯ тарафаш мирен. Нахо одами худша ба ҷанг даъват кунад, мардуми худша, халқ худша. Инем хел гапу кор дӯсто. То ин вақта фикр ақтаи хитона дар комментария дастнавис кунен, лайк мондана барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунен. дар рӯи экрани шумо дута видеои нави охир тамошо карданеро фаромӯш накунед ва ссилкаҳои лозима. дар видео пешнамод кардем ки навистагӣ буд чӣ гуна бародар дастрасӣ дошта бошем ба курс. дар болои ҳамаи видео нигоҳ кунем бародаро. ин тараф буд, ин тараф фаромӯш кардам. значок ҳастай курс. вақте ҳамро пахш кардем, мегзарем ӯ тарафш осона. курси блогерӣ касе ки надона агар. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.